Хотите что-нибудь сказать перед казнью? Я сожалею, что я такой. салом дӯстон, имрӯз мо дар мавзӯе суҳбат мекунем ки тамоми ҷинояткорон аз рух додани ин ҳодиса бо онҳо дар ҳаросанд. мавзӯи имрӯза таърихи пайдоиши ҳукми қатл. шумо ҳоло мефаҳмед ки кадом намуди ҳукми қатл вуҷуд дошт ва кадом намудашро то ҳол истифода мебаранд. ҳукми қатл аз давраҳои қадим дар ҳама давлатҳо вуҷуд дошт. ин аз ҳама машҳуртарин ҷазо ба ҳисоб мерафт. аз ҳамин сабаб ҳар як ҷинояткор пеш аз ҷиноят содир карданаш 1000 бор фикр мекард. соли 3000 пеш аз мелод дар Гретсияи қадим бисёр намудҳои ҳукми қатлро истифода мебурданд, яъне буридани гардан, аз тан ҷудо кардани сар, дор овехтан, аз баландӣ партофтан ва сангсор кардан. ҳар як ҷинояткорро чунон бераҳм ва даҳшатнок ба қатл мерасонданд ки дигар одамон дида аз ҷинояткорӣ худдорӣ кунанд. дар асри 6 пеш аз мелод дар шарқи қадим як намуди нави қатлро бароварданд. якчанд ҷинояткорро дар даруни як майдони маҳкама бо шеру палангони ваҳшӣ маҳкам мекарданд ва агар касе аз ҷинояткорон муддати як шабонарӯз зинда мемонд ва ба ин ҳайвонҳои ваҳшӣ ғолиб меомад, ӯро озод мекарданд. лекин бадии кор дар он буд ки ин ҳайвонҳоро пеш аз қатл 3 рӯз хӯрок намедоданд. аз ҳамин сабаб ба ягон одам имконияти зинда мондан набуд. соли 105 пеш аз мелод дар Рими қадим ҷинояткорро дар майдон бо ҷанговарони профессионалӣ ба ҷанг мебароварданд. ҷанговарон ҷинояткорро масхара карда ба қатл мерасонданд, то ин ки ба мардуми тамошобин марги ин одам шавқовар шавад. аз ин мебарояд ки ҳукми қатл барои онҳо на танҳо ба ҷо овардани ҳукми қонун, балки як намуди фароғат ва хушдилӣ ба ҳисоб мерафт. лекин бисёртар дигар воситаи қатлро истифода мебурданд. ҷинояткорро ҳар як дасту пояшро ба яктоги асб баста ба 4 тараф мекашиданд. дар натиҷа бо азоби зиёд одам 4 тақсим шуда ба ҳалокат мерасид. соли 900 дар Хитой боз як намуди қатлро бароварданд. ин намуди ҷазо чунин буд: чӯби дарахти бамбугро бо теғ тез карда одамро дар болояш хобонда мебастанд. ин растанӣ дар як рӯз аз 8 то 10 сантиметр аз замин мебарояд. акнун шумо тасаввур кунед ки барои одам чӣ қадар марги дарднок ва даҳшатнок аст, чунки бисёри одамон дар давоми 3 рӯз вафот мекарданд. дар асри 6 як тарзи ғайриоддии қатлро бароварданд ки номаш буқаи медӣ буд. дар даруни буқаи медӣ одами ҷинояткорро дароварда аз таги шиками ин буқа оташ гирён мекарданд. агар оддӣ карда гӯем, он одами ҷинояткор гӯшту буқа бошад тафдон, хулоса гӯшт дар даруни тафдон мепазад. аз ҳама аҷоибаш ин аст ки ихтироъкунандаи ин буқаи оҳанин бо фармони подшоҳ дар даруни ин буқаи оҳанин оташ зада кушта шуд. ва аз ҳама хандовараш он аст ки худи подшоҳ ҳам бо ҳамин восита кушта шуд. ҳамаи ин намуди ҷазо барои ҳамаи ҷинояткорон ихтироъ шуда буд. лекин соли 1514 як намуди ҷазо қасдан барои як одам ихтироъ шуд. ин одам бо номи Диёр Дожа бо сабаби ҳимоя ва ҳифзи ҳуқуқҳои христианҳо ҳукми қатл гирифт. дар болои сари ин мард як оҳани сурохдорро монда ба воситаи сурохӣ ба сари ин мард оҳани обкардашударо рехтанд. ҳамаи шумо медонед ки оҳан дар ҳарорати 1500 градус об мешавад ва ман фикр мекунам шумо дарк кардед ин одам бо чӣ азоб ба ҳалокат расидааст. лекин хушбахтона ин намуди ҷазо танҳо як бор ба амал омадааст. соли 531 дар Англия иҷозат доданд ки одамонро дар даруни оби ҷӯшонда ба қатл расонанд. як зарфи калонро пур аз об карда ва обро то 300 дараҷа гарм карда одамонро ба даруни об мепартофтанд. ба ҳамин восита ҷинояткорон ба ҳалокат мерасиданд. дар асри 16 Англия барои одамони ҳарбӣ ҳукми қатлро ба воситаи яроқ, яъне парондан баровард. фарқияти ин намуди қатл дар он буд ки одами ҳукми қатл гирифтаро иҷозат медоданд ки то қатлкунандаро интихоб кунад, яъне аз ӯ мепурсиданд ки туро ба қатл расонад ва агар ин шахс мехост ягон одами наздикашро интихоб мекард. соли 1881 курсии барқиро ихтироъ карданд ва соли 1890 якумин ҷинояткор дар ин курсии барқӣ ба қатл расонида шуд. соли 1921 дар Амрико тарзи нави қатлро ихтироъ карданд. ҷинояткорро дар даруни як ҳуҷраи хурд баста ва гази заҳрнокро дар даруни ҳуҷра сар медоданд. дар натиҷа аз гази заҳрнок одам ба ҳалокат мерасид.
дар вақти ҷанги дуюми ҷаҳон бисёри одамонро ба ҳамин восита ба қатл расонданд. соли 1977 қатлро ба тариқи доруҳои химиявӣ ба амал меоварданд. ин ҳам яке аз қатли дарднок ва дарозмуддат ба ҳисоб мерафт, чунки аз аввали вориди дору дар бадани одам то маргаш 18 дақиқа вақт мегирифт ва дар давоми 18 дақиқа қатлшуда бисёр азоби сахт мекашид. аз ҳамин сабаб ташкилоти ҷаҳонӣ оид ба ҳимояи ҳуқуқи одамон фармон медиҳад ки дору барои осон ба қатл расонидани одамон ихтироъ шавад ва дар давоми якчанд сол ин дору аз тарафи илми тиб ихтироъ шуда то ҳол истифода мешавад. айни ҳол 106 давлати дунё ҳукми қатлро барои ҳама намуди ҷиноятҳо барҳам додааст, лекин 56 давлати дунё намудҳои гуногуни қатлро то ҳол истифода мебаранд. аз он ҷумла дор овехтан, парондан ва боз ба воситаи курсии барқӣ ба қатл мерасонанд. бародарони азиз, шумо чӣ фикр доред? дар асри 21 ба қатл расонидани инсон аз рӯи адолат аст ё ин ки ҷинояткор ба воситаи қатл ҷазояшро гирад? фикрҳоятонро дар комментария нависед. дӯстони азиз, агар видео ба шумо махкул шуда бошад, обуна шавед, лайк монед ва ин видеоро ба тавассути имо, ватсап, вайбер ба дӯстони худ равон кунед. то видеоҳои оянда дар паноҳи худо бошед.